Ассаламу алейкум дӯстони азиз, мӯи сарбур омадида сех шурӯъ шудем иншоалло. Скидкара бераҳмаш. Бародарое ки мақсад ин аст пеш аз соли нав аст, маъракаҳо дорӣ ё ки мақсад мехоҳе ки гамбург, питсаҳои ҳалол хӯрӣ, яъне ки ленгаки марғ. Хаям хеле гапу чап, метро котелник. Улицара дидӣ? Кузьминская 5, корпус 1. Ё ки нами домора дидӣ ҳаматон. Нами метрои котелники, нами домора дидӣ, домои наван. Ҳамаш мардуми тоҷикан. Дар ҳамиҷа монопитса меган, яъне ки питсаи ҳалол, гамбургҳои ҳалол. Ягон чи хеле ки дар KFC ва даӯҷо мехӯрӣ, Макдональдси ҷо не. Яъне ки бибинӣ монопитса меган, яъне питсаи ҳалоли доставчикшон ҳамиҷа ҳастай. Метрои Люблино, Садовод, ина Бели Дача, котелники, касе ки боша, ина метуне хитон биёи иҷа семени мехӯрӣ. Бо ҳаста ки иншалло чикор мекунӣ, заказ менӣ, мегирам ба хонаҳот мебарам. Ҷойшу беҳад ҷоҳа ки тоза, инам хеле хушрӯ. Бибинед дӯстони азиз, ина. Яъне ки бибинӣ ҳамаи чиз, инам хеле тоза озода, ҳавай заряте ки мунай. Тамоми намуди инамиҷа ин менюшо, як ман нархошо ина. Нархҳои менюшо бинед, питсо чӣ хеланд. Инаҳа, ҳамаи питсоҳо нархошо ҳастанд бародаро. Метунӣ ба дили пир заказ кунӣ. Инаи парашабо мегардонем. Чи аст? Инаи гамбург, фрива, хулоса картошка по домашнему. Бургер Джонс, ина бургер, ҳама ина муч хулоса ҳаста. Крылечки камбо, крылечки ина бо некси. Хулоса тамоми намуди чиз заказ ҳамиҷа мекунӣ. Касе меои ина семени ҷо хушрӯа ба ҳазур телевизори ҷамондагӣ. Ина ҳалол иҷа кассашон ҳамаи намуд ҳаста бародаро. Ҷоҳош тозаи озода, бачаҳои тоҷики хидмат мекунанд, кор мекунанд. Метунӣ ба дили пир ина питса чикор кунӣ, заказ кунӣ. Ба ҳамон хотир рақамошо дарои, яъне ки гуфтанем ки хоҳиш мекунам видео кӯтаҳкай дастгириш кунӣ, лайк, комментарии хуби хитонам. Дариқ надорӣ, занг бизанӣ бигирӣ. Мегам пароканда лашкар наояд ба кор. 200 марди ҷангӣ беҳасад аз ҳамаш ина гамбург, питсои хидму, бачаҳои хидму. Худо нигоҳ. Моро ҳаракат мекунем ки чикор кунем. Ҳамин питсо рекламое ки мақсад мекунем ба хотири бачаҳои, яъне бизнеси пешравии бачаҳои тоҷикан. Ба ҳамон хотир моро мехоҳем дастгириш кунем. Ин каналҳо аксари ҳама мемонанд, аммо дастгирӣ мемонад. Як рӯз на як рӯз бача мегӯяд ки дар фалон ҷои бародар мана дастгирӣ кард. Худо нигоҳдор. Ассалому алейкум. Барои давра давраи реклама шуда. ҳаматон ба хотири Аллоҳ дӯст медорам. Ассалому алейкум.